Навигари дар реалфон. A55 мефурӯхтем то ин вақта ва ҳозир бошад аллакай A56 омад дар магазин реалфон дар наличи аст. ҳозир бошад яке бора обзори кӯтоҳ дар бораи ана ҳамин дута телефон мекунем шумода. Тамошо кунем видеоро то охира. Масъалаи комплектатсияи телефон вообще иваз шуда нест. Скрипка, кабел, документҳои телефон ва коробка худаш тамом. Ва ина бошад ҳозир бошад телефонҳо чон нишон метавонем шумода. Нигоҳ кунед дӯстои азиз. A55 дар тарафи дасти чапум ва бошад 56. Дизайн шаид десем буд дӯстои азиз. Яъне ки буромадаги буд усол кабутуи тиёмни ва ин сол бошад уша аллакай сери буромад барое ки уша давраи свети титанай тренд рафтасе ба ҳамин сол. Ва масъалаи дизайни камераш агар нигоҳ кунед сета камера буд ва иҷа бошад просто дополнительный корпус задаги. Вообще камераш фарқ намекард. Масъалаи процессор телефонда бошем агар гап занем A55 процессорш буд 1480 Exynos 1480 ва A56 да бошад процессорш Exynos 1580, яъне ки 100 та зиёд шуда, яъне тамом. Масъалаи камераҳоро ҳозир бошад яке бора тест карда мебинем ва мебинем ки чӣ хел кор мекунад. Ина дӯстои азиз, камераҳоро маҳрама дидан то мумкин. Кани хитон дар комментар нависен ки камераҳош вообще фарқ мекунад ё ки не. Ва ин бошад фронтални камераҳои ана ҳамин дута телефон. Ини бошад A55 ва дигариш бошад A56. Дар назари ман камераи телефони A56 каме ҳам бошад хубтарай. Агар ки обзори калони ҳамин телефонҳоро жад карда бошед дар комментар нависен ва барои заказ кардан ба реалфон муроҷиат кунед.